салом дӯстон, имрӯз мо барои санҷидани саволи мактаби шумо 15 савол дар мавзӯъҳои гуногун бо 4 варианти ҷавоб омода намудем. Барои ҷавоб ба ҳар як савол 10 сония дода мешавад. таваҷҷӯҳ мекунем ба саволи якум. саволи якум: Садриддини Айнӣ кай ба дунё омадааст? ҷавоби дурустро дар комментария нависед. Садриддини Айнӣ соли 1978 ба дунё омадааст. Абу Али ибни Сино кай ба дунё омадааст? ҷавоби дурустро дар комментария нависед. Абу Али ибни Сино соли 1980 ба дунё омадааст. саволи сеюм: Абу Абдулло Рӯдакӣ кай ба дунё омадааст? ба шумо 10 сония дода мешавад. Абу Абдулло Рӯдакӣ соли 858 ба дунё омадааст. саволи чорум: Мирзо Турсунзода кай ба дунё омадааст? мирзо Турсунзода соли 1911 ба дунё омадааст. саволи панҷум: Бобоҷон Ғафуров кай ба дунё омадааст? ҷавоби дурустро дар комментария нависед. бобоҷон Ғафуров соли 1908 ба дунё омадааст. Аҳмади Дониш кай ба дунё омадааст? ба шумо 10 сония дода мешавад. ҷавоби дурустро дар комментария нависед. аҳмади Дониш соли 1827 ба дунё омадааст. саволи ҳафтум: Ҷалолиддини Румӣ кай ба дунё омадааст? ба шумо 10 сония дода мешавад. ҷалолиддини Румӣ соли 1207 ба дунё омадааст. Абдулқосим Фирдавсӣ кай ба дунё омадааст? ҷавоби дурустро дар комментария нависед. Абдулқосим Фирдавсӣ соли 1935 ба дунё омадааст. Абдураҳмони Ҷомӣ кай ба дунё омадааст? ба шумо 10 сония дода мешавад. Абдураҳмони Ҷомӣ соли 1414 ба дунё омадааст. Гулназар Килдӣ кай ба дунё омадааст? ҷавоби дурустро дар комментария нависед. саволи 11: Исмоили Сомонӣ кай ба дунё омадааст? исмоили Сомонӣ соли 849 ба дунё омадааст. Шириншоҳ Шоҳтемур кай ба дунё омадааст? ба шумо 10 сония дода мешавад. шириншоҳ Шоҳтемур соли 1899 ба дунё омадааст. саволи 13: Нусратулло Махсум кай ба дунё омадааст? Нусратулло Махсум соли 1881 ба дунё омадааст. Мир Саид Али Ҳамадонӣ кай ба дунё омадааст? ҷавоби дурустро дар комментария нависед. Мир Саид Али Ҳамадонӣ соли 1314 ба дунё омадааст.
камоли хуҷандӣ кай ба дунё омадааст? ҷавоби дурустро дар комментария нависед. камоли хуҷандӣ соли 1321 ба дунё омадааст. ин буд саволи охирини навори имрӯзаи мо. умедворам навори омода намудаи мо ба шумо писанд омад. агар хоҳед ки чунин саволҳо зиёд шавад, пас подписатсия карданро фаромӯш накунед, то ки видеоҳои ояндаи моро аввалин шуда тамошо кунед. шоду фирӯз бошед. хайр.